26 август президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маҳаллаи навбунёди деҳоти ҳиҷбораки ноҳияи Рашт муассисаи таҳсилоти томактабии Зарангагро мавриди истифода қарор доданд. иттилоъ дода шуд ки муассисаи нави таҳсилоти томактабӣ дар заминаи бунёди маҳаллаи нави истиқоматӣ барои сокинони аз заминларза зарардида сохта шуда, дар он асосан фарзандони ин маҳал ба азинаи аввали таҳсил фаро гирифта мешаванд. бинои нави соҳаи маориф бо тарҳи муосир ва мувофиқи завқи кӯдакон сохта шудааст. он барои фаро гирифтани 50 тарбиятгиранда пешбинӣ гардидааст. ман омӯзгор Таҳмина Хонова сокини деҳаи Ярхаби ҷамоати деҳоти Ҳиҷборак ҳастам. аз соатҳои аввали сар задани офати табиӣ дарк кардам ки бекасу бесоҳиб нестем. аз рӯзи аввали фоҷиа бо маводи аввалия тамоми зарардидагон таъмин гардиданд. байни 2-3 рӯз тамоми маводи сохтмонӣ ва ҷойҳои таъингардида оварда шуд. инак хонаҳои нави ҷавобгӯ ба талаботи замони муосир қад афрохтанд. фоҷиа хоби мудҳишро монд, зеро мардум ҳамагӣ чанд соат дар ҳолати ногувор қарор доштанд. ман дар тафаккур ҳеҷ гумон надоштам ки дар як муҳлати кӯтоҳ ин кори бузург анҷом дода мешавад. кӣ гумон мекард ки дар як маҳаллаи дурдасти кӯҳистон барои зарардидагон дар баробари хонаҳои зебо, боғчаи бачагону бунгоҳи тиббӣ сохта мешавад. ҳамаи инро мебинаму ангушти ҳайрат мегазам. аз фурсат истифода бурда мехоҳам миннатдории худро ба пешвои муаззами миллат ба ҳайси омӯзгор арзи сипос намоям. зимни шиносоӣ бо шароити фароҳамгардида сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид карданд ки таҳсилоти томактабӣ яке аз марҳилаҳои муҳимтарини рушди инсон ба ҳисоб рафта, на танҳо барои омодасозии кӯдак ба мактаб, балки барои ташаккули малакаҳои иҷтимоиву фикрӣ ва омӯхтани одоби муошират ниҳоят муҳим аст. дар ин давра кӯдак қобилияти баланди омӯзиш дошта, муҳити тарбиявӣ метавонад ба рушди ӯ таъсири амиқ расонад. аз ин рӯ таҳсилоти босифати томактабӣ яке аз самтҳои асосии сиёсати иҷтимоиву маърифатии давлат мебошад. бинои муассисаи таҳсилоти томактабии Зарангак дорои 2 ҳуҷраи машғулиятҳои амалӣ, хобгоҳ, ошхона ва дигар иншооти ёрирасон буда бо лавозимоти зарурӣ муҷаҳҳаз гардидааст. саҳни муассиса низ бо майдончаи бозиҳои гуногуни варзишӣ муҷаҳҳаз шуда барои рушди ҷисмонии кӯдакон ва густариши раванди машғулиятҳо мусоидат мекунад. таъкид гардид ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз рӯзҳои аввали истиқлол ба таҳсилоти томактабӣ аҳамияти хоса дода, бо сиёсати устувор дар тамоми минтақаҳои кишвар шароити мусоид фароҳам меоварад. дастуру супоришҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нишон медиҳад ки аз марказ то деҳоти дурдасти кишвар ҳамаи ҷойҳои аҳолинишин бояд бо боғчаи кӯдакон таъмин бошад, то ҳеҷ кӯдак аз ин имконият бенасиб нагардад. бо дар назар доштани ин масъала сарвари давлат ба масъулон ва кормандони соҳаи маориф дастур доданд ки бунёди чунин муассисаҳои таҳсилоти томактабиро дар дигар деҳаҳои дурдаст низ идома дода барои тарбияи насли ояндасоз дар шароити муносиб ва рӯҳияи ватандӯстиву хештаншиносӣ тадбирҳои мушаххас андешанд. дар фароварди сафари корӣ ба ноҳияи Рашт, сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сокинони маҳаллаи Навбунёд ва фаъолони ноҳия суҳбати самимӣ анҷом дода таъкид намуданд ки ҳукумати кишвар ҳамеша барои таълими арзандаи насли наврас, таъмини зиндагии шоиста ва шароити мусоиди кору рӯзгори сокинон тадбирҳои зарурӣ меандешад. сокинони ноҳия низ бо изҳори сипосмандӣ таъкид карданд ки бо масъулият ва садоқати баланд сиёсати хиратмандонаи пешвои миллатро ҷонибдорӣ намуда баҳри ободии ватан, рушди бахшҳои гуногун ва тарбияи фарзандон дар рӯҳияи ватандӯстиву хештаншиносӣ саъю талош менамоянд. Ассалому алайкум. Хуш омадед ба ноҳияи Рашт. Саломат бошед. нури дида тоҷи сар. Саломат бошед. Саломат бошед. Хушвақт бошед. барои миннатдорӣ пеши худат аз номи ҳамаи модарони ноҳияи Рашт ки моро дар рӯзи сахтӣ дастгирӣ кард. мо умеде надоштем ки хонаҳои ҳозиразамон да медроем. албатта ҳама миннатдорем. мо сокинони ноҳияи Рашт миннатдории худро бас шумо мерасонем ки ҳамеша дастгирӣ менӣ. илоҳо садсолат кунад ба сари мо пиронсолону маъюбону бе касон
соябони сари мо бошед. Салом. доим дунё давлатдор бошӣ. Саломат бошед. илоҳи умри дурозӣ бо баракат биёр. ҳар як инсон қадри хича худаш бикунад. дар қадри ту садқада хоки подсад. хуш омадӣ. нури дидат подсад. шеъруота нигоҳ мекунам, модарам ба ёдам меояд, пеши назарам. хизмате ки модар мекунад, падарам бузург аст, қиблагоҳ ҳисоб мешавад. лекин модар бисёр азиз аст. Инсонам ба дунё меорад. агар модар намешид мо набудем. ҳазор раҳмат ба он модаре ки чиқед модар таваллуд аҳрмат кард, намекунад. ба ин воя расм. саломат. як ҷон ташаккур. хуш омадӣ ба саломат. нои саломат бошед. хушбахт бошед. кор кардаӣ, заҳмат кашидаӣ, маълум аст. саломат. як ҷон.